Салом, бинандаи гиромӣ. Дар нашри навбатии Ахбори Озодӣ ман, Мумин Аҳмадӣ, шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Имрӯз 27 сентябр аст. Нигоҳе ба чанд мавзӯи барнома. Дар ҳоле ки шаҳрвандони Русия аз ҷанг фирор мекунанд, тоҷикони озими Русия мегӯянд, аз гирифтани шаҳрвандии ин кишвар худдорӣ хоҳанд кард. Буд ҳақиқатан, ки айс мерем, гражданини гражданство мекунем. Хай, бо баргаштим ниятмо. Дар муноқишаи марзӣ даҳҳо манзили зист хароб шуд. Сокинони Исфара бо ҳашар харобиҳои ҷангро бартараф мекунанд. Як рӯзми, 2 рӯзми, 10 рӯзми, 20 рӯзми то бутун накунӣ, худохон, мо ҳуҷум. Коршиносони тоҷик мегӯянд, муҳим на бардоштани чор постгоҳ аз марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон, балки нияти неки дуҷониб аст. Бо оғози сафарбарӣ ба артиши Русия ҳазорон шаҳрванди ин кишвар талош доранд аз ватан берун шаванд. Дар марзҳои Русия бо кишварҳои ҳамсоя навбатҳои тӯлонии мусофирон дида мешавад. Дар ин бора суҳбати муфассале дорем. Ҳоло рӯ орем ба Тоҷикистон. Як бахши бузурги шаҳрвандони Русия ба Душанбе омаданд ва ба назар мерасад, ки тасмим доранд муддате ин ҷо монанд. Ҳамкорам Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз мавзӯъро пайгирӣ кардаанд. Ба дунболи фармони мобилизатсия ё басеҷи нирӯҳои мусаллаҳи Русия шумораи шаҳрвандони ин кишвар дар Тоҷикистон ба якбора афзоиш ёфтааст. Дар ҳар тайёрае, ки аз Русия ба шаҳрҳои Тоҷикистон меояд, шумораи зиёди шаҳрвандони Русия ба мушоҳида мерасанд, вале онҳо кӯшиш мекунанд, ки дар навори дурбин наафтанд. Дар меҳмонхонаҳои шаҳри Душанбе, ки аксари онҳо моҳҳо холӣ меистоданд, акнун барои ҳафтаҳои наздик ҷой нест. Дар суҳбатҳои бидуни сабт ин меҳмонони Душанбе мегӯянд, ки дар пайи басеҷ ба артиши Русия кишвари худро тарк кардаанд. Фирори онҳо ба Тоҷикистон нархи билетҳои ҳавопайморо то 10 баробар бештар кардааст. Билета 3 рӯз пеш гирифтам, 8,5 ҳазор. Агар дастрош негирӣ, қимат мегирӣ. То чанд ҳазор? 144 ҳазор ҳамин шаб. Дар ин байн даҳҳо тоҷикистоние, ки шаҳрвандии Федератсияи Русияро ҳам доранд, билетҳои парвози худро пас дода, аз сафар ба Русия худдорӣ мекунанд. Онҳо метарсанд, ки дар он ҷо ба хатари басеҷ ва фиристода шудан ба ҷанги Украина рӯбарӯ мешаванд. Абдулвоҳид Абдусаторов, шаҳрванди Тоҷикистон, барои парвоз ба Русия омодагӣ мегирифт. Мегӯяд, моҳе қабл аз Русия баргашта ва дар фикри он буд, ки баъд аз бозгашт шаҳрвандии Русияро бигирад. Не, буд ҳақиқатан, ки айс мерем, гражданини гражданство мекунем. Хай, бо баргаштим ниятмо. Вале сафари муҳоҷирони тоҷик ба Русия кам нашудааст. Онҳое, ки шаҳрванди Русия нестанд, бовар доранд, ки ба сафи артиши Русия ва ҷанг дар Украина ҷалб намешаванд. Не, чида тарсме мо? Мақсад, моро чаха намешаванд, моро ҳеҷ чи намегӯянд. Мақсад, кидоме гражданство дора, мисол, вайра чӣ мекунанд? Даъват мекунанд. Чӣ хеле ки химонда повестка метиҳанд ку, ваёда ҳам хеле менависанд, номнавис мекунанд. Мисол, номнавис мекунанд, ки мисол баъд як чи. Хай, аки намедонам, дигаша насибу тақдир. 21 сентябри соли ҷорӣ Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, қонуни басеҷи шаҳрвандон ба артишро имзо кард. Тибқи он, шаҳрвандони то 45 сола барои хидмати низомӣ дар ҷанг дар Украина даъват карда мешаванд. Ба муҳоҷирон низ гуфта мешавад, ки метавонанд дар ивази як соли хидмат дар Украин соҳиби паспорти русӣ шаванд. Тавре ҳамкоронамон дар Душанбе гуфтанд, русҳое, ки ба Тоҷикистон омаданд, ҳозир нашуданд бо онҳо суҳбат кунанд. Аммо шумори зиёди шаҳрвандони Русия, ки феълан ба Қазоқистон рафтанд, ҳеҷ пинҳон намекунанд, ки ҳадафи сафарашон ба ин кишвар чист. Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш таҳия кардааст. Ин толори кинотеатр дар Қазоқистон ба макони зисти афроде табдил ёфтааст, ки аз Русия гурехтаанд. Онҳо дар рӯи нишастгоҳ ва фарш шабро рӯз мекунанд. Таи чанд рӯзи ахир садҳо марду ҷавони синни даъват ба артиш аз Русия ба Уралски Қазоқистон омадаанд. Ехали мы примерно около 7 часов. Мо тақрибан 7 соат бо мошин рафтем. Аз марз пой пиёда гузаштем, боз 7 соат дар марз роҳ рафтем. Бо мошин гузаштан хеле мушкил аст, се баробар вақти бештар сарф мешавад. 7 соат пиёда, 7 соат дар марз ва билохира мо ба ин шаҳр расидем. Ну и как бы вот путь как бы нас привел в этот город. Вилояти ғарбии Қазоқистон бо панҷ минтақаи Русия ҳаммарз аст. Дар гузаргоҳҳои он навбати тӯлонии мошинҳо ба вуҷуд омадааст. Мардуме, ки як ҳафта пеш шояд фикри тарки Русияро надоштанд, ҳоло бархе ба кишварҳои Осиёи Марказӣ ва бархеи дигар ба хориҷи дур роҳ пеш гирифтаанд. Аксарият ҳанӯз намедонанд, ки куҷо мераванду чӣ кор хоҳанд кард. Мо бепул омадем, намедонем, ки оянда чӣ кор мекунем, вале инҷо одамони хуб хеле зиёданд. Онҳо на танҳо ба мо хӯроки гарм доданду бо сухани нек диламонро гарм карданд, балки бароямон роҳ нишон доданд, ки минбаъд чӣ кор кунем. Ман соҳиби ҷойи зист ва кори муайян будам, дар соҳаи IT кор мекардам, вале вобаста ба ин вазъ маҷбур шудам ҳамаро тарк кунаму ҷони худро наҷот диҳам. Дар миёни онҳое, ки Русияро тарк мекунанд, зодаҳои Тоҷикистон ва дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳам кам нестанд. Онҳое, ки соҳиби шаҳрвандии Русия ҳастанд, дар пайи эълони басеҷ ба артиш ё ҷанги Русия дар Украина акнун аз ин кишвар берун мешаванд. Короче, мана як қатор бистодем, уже як қатора. Инҷо Карузек, гузаргоҳи марзии мошингарди миёни Русия ва Қазоқистон аст. Рӯзи 24 сентябр навбат то сарҳад 6 километр буд, ҳоло даҳҳо километр дарозтар шудааст. И то, что видно. Ҷавонони тоҷике, ки ин наворҳоро ба мо фиристоданд, 6 километр роҳро дар тахминан 3 рӯз гузаштаанд. Онҳо шаҳрванди Русия буда, дар артиш хидмат накардаанд. Аз ин рӯ марзбонони рус баъди санҷиш иҷоза доданд, ки ба хоки Қазоқистон гузаранд. Дар зимн, дар баробари онҳое, ки шаҳрвандии Русияро доранд, бархе аз муҳоҷирони кории кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳам аз тарси он ки бидуни хоҳишашон ба ҷанг бурда мешаванд, аз Русия фирор мекунанд. Дар ин навбатҳои тӯлонӣ онҳое соату рӯзҳо мунтазир мемонанд, ки мухолифи ширкат дар ҷанг ҳастанд. Ҳоло ба як огаҳии муҳим таваҷҷӯҳ кунед. Бинандаи гиромӣ, соати пахши барномаҳои телевизионии Радиои Озодӣ аз рӯзи 1 октябр тағйир меёбад. Аз он рӯз ба баъд пахши мустақими барномаи Ахбори Озодӣ соати 19 ва ё 7 шом ба вақти Душанбе ва соати 17 ба вақти Москав оғоз меёбад. Лутфан ёддошт кунед ва ба дӯстонатон ҳам бирасонеду бо Радиои Озодӣ бимонед. Аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон ба деҳоти зарардида дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон кӯмак интиқол мешавад. Дар баробари он сокиноне, ки дар муноқиша зиён надидаанд, ба кӯмаки онҳо ҳамсояҳои зиённадидаи худ рафтанд. Тариқи ҳашар сокинон харибориҳоро бартараф мекунанд. Дар ин муноқишае, ки 3 рӯз идома кард, садҳо хона дар ноҳияҳои Исфара ва Бобоҷон Ғафуров осеб диданд ва ё комилан сӯхтаву нобуд шуданд. Фарзон Муҳаммадӣ аз ҳашари мардум дар яке аз маҳалҳои осебдида гузориш медиҳад. Маҳаллаҳои марзии Тоҷикистон пештар чунин серодам набуд. Инҷо сокинони маҳаллаҳои дигар омаданд, то дар барқарорсозиву таъмири хонаҳои осебдида кӯмак кунанд. Маҳаллаи мо хусусан 50 нафар одам омадагӣ, аммо то охири ҳамин шудан, иншоалло, хонаи ҳаминҳои бунёд кардем, метем, иншоалло, як рӯзме, 2 рӯзме, 10 рӯзме, 20 рӯзме, то бутун накунем, худохоҳ, мо иҷо аст. Ин ҳодиса ман дар 8 дар хонаам буд, ҳамроҳи келин ду ҷиҳози хона ҳама дар хона буд, ҳамаш коми оташ буд, ҳечи мондагӣ шуд. Ана раҳмати калон, ки ман ин маҳалла омада мо ба ёрдам кашидам. Худо хоҳ, оянда аз сохта метиҳам. Ҳама ба навбат омада ёрдам карда обод карсем. Ҳама бо ба забони буро дастгирӣ мекунем, мегӯянд алҳамдулилло. Қисме аз масолеҳи сохтмонӣ ва ашёи заруриро аз марказ, аз Душанбе фиристодаанд. Мақомот чанде пеш гуфтанд, ки бо дастури раиси ҷумҳур ба бештар аз 300 оилаи осебдида кӯмак, аз ҷумла семент барои хонасозӣ фиристодаанд. Ба ҷуз аз мақомот, фаъолон низ ба ҷамъоварии кӯмак барои оилаҳои зарардида оғоз карданд. Дар Хуҷанд низ ихтиёриён ва созмонҳои хайрия нуқтаҳои ҷамъоварии кӯмак боз карданд. Имрӯз шуд, баъд аз ҳамин ҳодисае, ки ба вуҷуд омад, қисмати зиёди устодон, донишҷӯёни донишгоҳ ба раёсати донишгоҳ муроҷиат карданд, ки мехоҳанд ба ҳамаи аҳолӣ зарардида кӯмак кунанд ва беш аз 25 ҳазор сомонӣ маблағ ҷамъоварӣ карда шуда бо ташаббуси, яъне худи устодон ва донишҷӯёни донишгоҳ хоҳишмандӣ ҳамин гуна маблағ ҷамъоварӣ карда шуд ва қисмати маводи хӯрока ҳамчун кӯмак ба аҳолии зарардида ба ҷамоатҳои Хистеварз, Овчиқалача ва ҳамин ҷамоатҳои Чоркӯи шаҳри Исфара ҳамин гуна кӯмак карда шуд. Ва ман фикр мекунам, ин оғоз аст. Боз ҳам пешниҳодҳои зиёд аз ҷониби устодону донишҷӯён мо гирифта истодаем. Фикр мекунем, ки мо ҳамин гуна иқдомро низ баъдан идома хоҳем дод. Дар натиҷаи муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон дар рӯзҳои 14-17 сентябр садҳо хона дар ҳар ду тарафи марз осеб диданд ва ё сӯхтаву нобуд шуданд. Мардуми бехона монда дар хонаи хешовандон ё хонаҳои иҷора зиндагӣ мекунанд. Мақомоти Тоҷикистон то ҳол ҳаҷми зарар аз муноқишаро эълон накардаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. Рӯзи 25 сентябр мақомоти Тоҷикистон ва Қирғизистон ба созиш расиданд, ки аз ҳар ду тараф 8 дидбонгоҳи марзиро мебардоранд. Ин санадро Саидмӯмин Ятимов, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ва ҳамтои қирғизаш Қамчибек Тошиев имзо карданд. Вале ҳаракати ягонаи демократии Қирғизистон барои имзои ин санад истеъфои Тошиевро хостааст. Онҳо бардоштани постгоҳҳоро иштибоҳ унвон карданд. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки бо ҷониби Қирғизистон санади қатъи муноқишаи марзиро имзо карданд, вале тафсилоташро ошкор накарданд. Вохӯрии ҷонибҳо рӯзи 25 сентябр дар гузаргоҳи Қизилбел баргузор шуд. Дар иттилоияи ҷудогонаи ҳукумати Суғд танҳо дар бораи берун бурдани техникаҳои иловагии ҳарбӣ аз марз суҳбат шудааст. Ҷонибҳо рӯзи 19 сентябр низ барои берун бурдани нерӯҳои изофӣ ва техникаҳои ҳарбӣ аз марз ба созиш расида буданд, вале маълум нест чаро иҷро нашуд. Коршиноси тоҷик Аъзамхон Акбаров дар ин бора ба Радиои Озодӣ чунин гуфт. Модоме ки ду роҳбари олимақоми хадамотҳои ё ки соҳаи амниятии ҳар ду кишвар ба чунин хулоса омаданд, ман гумон мекунам, ки ин хулосаҳо хулосаҳои санҷидаву баркашида буд. Муҳимаш он, ки ҳар ду ҷониб агар инро риоя кунанд ва ҳар ду ҷониб бо як нияти нек амал кунанд, гумон мекунам, ки оқибати кор ба хайр мешавад. Муҳимаш, нуқтаи муҳимаш ҳамин, ки баъди оне ки дастфишорӣ мешавад, баъди оне ки ҳуҷҷатҳо имзо мешаванд, муҳимаш ҳамона риоя кардан. Ба ҳамин суол шореҳи дигари тоҷик Неъматулло Мирсаидов низ посух дод. Бардоштани ду постгоҳ ин кафолати амниятро намедиҳад. Дар ин самт бояд пайваста кор кард. Чорабиниҳое бояд амалӣ шаванд, ки дар марз рафта рафта агар танҳо кормандони полис монанду аз ҳар ду ҷониб марзбонон дар хатти ҳаракати онҳо, самти ҳаракати онҳо муайян бошад, хеле хуб мешавад. Марзбонон ҳам ба корҳои шаҳрвандӣ ҳеҷ гоҳ набояд дахолат кунанд. Идомаи Ахбори Озодӣ. Фармони Владимир Путин дар бораи сафарбар кардани нерӯҳои эҳтиётӣ ба артиш нигарониҳои зиёдро ба миён овардааст. Ҳамкори мо Муллораҷаб Юсуфӣ бо ин суолҳо ба Дилрабо Самадова, мудири дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ, муроҷиат кард. Нисбати он шаҳрвандони Русия мебошад, ки аллакай дар қувваҳои мусаллаҳ хизмат карда буданд, дар захира ҳастанд ё ягон касби омодагии ҳарбиро доранд. Яъне новобаста аз он ки онҳо ду шаҳрвандӣ доранд ё не, агар ҷои доимии истиқоматашон Федератсияи Россия бошад, онҳо бояд ки ба ҳамин мобилизатсия агар даъват шаванд, ҳозир шаванд. Мо ду гурӯҳи шахсонеро дорем, ки ҳам шаҳрвандии Тоҷикистон ва ҳам Русияро доранд. Инҳо як гурӯҳашон ҳастанд, ки дар артиши Русия хизмат карданд, ва гурӯҳи дигарашон ҳастанд, ки дар артиши Русия хизмат накарданд. Оё ҳар ду инҳоро ба дар доираи ин фармон ба артиши Русия ҷалб мекунанд, дар доираи ҳамин фармони мобилизатсия? Дар асоси фармони Путин нафароне ки аллакай хизмат карда дар захира ҷой дода шудаанд ё нафароне ки маълумоти ҳарбӣ доранду малакаи ҳарбӣ доранд, танҳо онҳо бояд ки дар доираи мобилизатсия ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шаванд. Яъне новобаста аз он ки шаҳрвандони ду шаҳрвандӣ доранд, оё онҳо дар қувваҳои мусаллаҳи Русия хизмат карданд ё Тоҷикистон хизмат карданду пас ба Россия рафтанд, онҳоро ҳам метавонанд инчунин даъват намоянд. Бинандагони арҷманд, мусоҳибаи Дилрабо Самадова, ҳомии ҳуқуқи тоҷик, суолҳои дигари марбут ба сафарбарӣ ба артиши Русияро дар бар гирифтааст, дар сомонаи Радиои Озодӣ ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ марбут ба Радиои Озодӣ бихонед. Бо ҳамин барномаи Ахбори Озодӣ ба поён расид. Худо нигаҳдор.